салом духтаро, хуш омадед ба канали Амина Пазанда. имрӯз мо бо шумо ҳамроҳ заварнои крем омода месозем. Ин кремро барои напалёнҳо ва барои мидови торт истифода бурда мешавад. Инак маҳсулоти ба мо лозима: 2 дона зарди тухм, 150 грамм шакар хуб омехта карда ҳамроҳ мекунем. Кукурузни крахмал 20 грамм, 20 грамм орд. акнун 300 миллиграмм шир кам кам ҳамроҳ карда омехта мекунем, то ки камочка шуда намонад. ин масамонро барои плита мегузорем духтаро. дар ҳарорати мӯътадил 3-4 дақиқа крем тайёр мешавад. як хел ҳамин тавр кофта мистем духтаро, то ки кремамон тагашба нагирифта нашба. ман ҳамроҳ кардам 1 грамм ванилни сахар. мана қариб мебинед кремамон тайёр. акнун ки ҷӯш овард, аз рӯи плита мегирем. ба болои сарафан ёки стреч гузошта ба як тараф мемонем, то ки хунук шавад. акнун то ин дам 250 грамм сливични масларо миксер мекунем 3-4 дақиқа. сливични масламо жирнасташ 82,5%. мана заварнои кремамо хунук шуд. акнун кам кам ба болои сливични масла андохта миксер мекунем. заварнои кремамон ки тамом шуд духтаро, акнун зугушони молоко ним банка ман истифода бурдам. мана мехе кам кам андохта миксер мекунем ва кремамо тайёр. акнун 20 дақиқа ба холодильник мегузорем духтаро. ё ҳамто истифода баред, ҳам мешад. хеле креми бомазза. албатта тайёр карда бинед, ба шумо низ писанд меояд. хайр, то видеороликҳои оянда.